дар даъвати тирамоҳӣ сокинон аз сарбозшикор дар фурудгоҳи Кӯлоб шикоят мекарданд. чунин шикоятҳо бештар аз ҷавонони синни даъвати ҳарбӣ шунида мешуд. масъулони фурудгоҳ мегӯянд ки онҳо аз мусофирон дифоъ мекунанд. нисбати артиш мо кӯшиш мекунем ки мусофире ки чипташро ба қайд мегираду дохили фурудгоҳ мешавад, ӯро ба артиш дигар умуман ягон кас ҳуқуқи вайро аз ӯ гирифта бурдан надорад ва барои ҳамин чӣ қадаре ки мо метавонем кӯшиш мекунем ки одитҳо дар мо камтар шавад. мақомот ҳамеша сарбозшикор дар фурудгоҳро рад кардаанд. дар нишасти хабарӣ мақомоти фурудгоҳ дигар чиз гуфтанд. ҳамин хел рӯйхат ҳаст, леки гардонданашон надидем, леки рӯйхат ҳаст, рӯйхат пешниҳод мекунанд. бале. сухан дар бораи рӯйхати ҷавононест ки бояд ба артиш бираванду иҷоза надоранд кишварро тарк кунанд. аз фурудгоҳи Кӯлоб парвозҳо танҳо ба Русия сурат мегирад, ҷое ки ба ҷавонон дар кор аст. бештари сокинон ба муҳоҷирати корӣ мераванд. шикоятҳо ҳам расида буд ки нафарони синни даъватиро аз фурудгоҳ гардондаанд, аммо масъулин инро рад карданд ва гуфтанд ки касеро аз фурудгоҳ гирифта ба артиш набурдаанд. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.